барои муваффақ шудан чӣ лозим? албатта ки фаъолияти хуб доштан дар кору касби дӯст дошта, заҳмату талош ва сабурӣ. ҳар он нафаре ки ин се хислатро дорад, ҳатман муваффақ мешавад. ин ақидаи як нафар шахси муваффақ аст. дуруд дӯстони азиз, бо умеди муваффақияти шумо пешниҳодатон мекунем нашри навбатии барномаи ҷаҳонзебро. ва айни ҳол дар меҳмонии мо ҳузур дорад як нафар ҷавони муваффақ, як нафар ҷавони овозхон, ки дар озмунҳои дохил ва хориҷи кишвар фаъолона ширкат варзидааст. ҳаёҷон ҳамроҳхонов. тоҷикистони базебам мулки озодам, мулки пурфайзу саховат, мулки ободам. тоҷикистони базебам мулки озодам, мулки пурфайзу саховат, мулки ободам. ваҳдататро дӯст дорам, дӯст дорам дӯст. бе ту ман аз ғам ҷигархун, бо ту ман шодам. ваҳдататро дӯст дорам, дӯст дорам дӯст. бе ту ман аз ғам ҷигархун, бо ту ман шодам. беҳтарин. бо ин ҷавонӣ хеле ҳам овози хуш доред ва дар ҳақиқат Тоҷикистон пур аз хайру сахо аст, пур аз ободӣ аст, оромӣ аст, сулҳу субот аст ва ана ҳамин хислатҳост, ана ҳамин сифатҳои кишвари озодамон аст ки шумо ҷавонон мераведу дар дилхоҳ кишварҳо дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ ширкат меварзед. хуб, ҳаёҷон ҳамроҳхонов, хуш омадед ба барномаи ҷаҳонзеб. саломат бошед. зинда бошед. дар қисмати аввали барномаи ҷаҳонзеб атрофи чӣ гуна шумо ба олами мусиқӣ ворид гаштанатон суҳбат хоҳем кард ва шояд барои тамошобинон, шояд не, ҳатман фикр мекунам ин чиз зарур аст донистани он ки чӣ гуна шумо ба олами мусиқӣ ворид гаштед ва аз чанд солагӣ шурӯъ кардед ба навохтани гитору масалан дигар асбобҳои мусиқӣ? бале бале, аввало пеш аз ҳама салому дуруд бепоёни худро ба ҳамаи тамошобинони телевизиони Сафина мерасонам. бори аввал ман дар синфи якуми дар иди алифбои худ суруд сароидам ва ин ибтидои роҳи ман дар соҳаи санъат гардид. вақте ки дар иди алифбо ман суруди кӯдакона сароидам, дар он ҷо муаллимон ба ман гуфтанд ки аз ту сарояндаи хуб меборояд, рафта дар мактаби мусиқӣ ҳуҷҷатҳои худро супору дар он ҷо таҳсил намо. ва ман бо ҳамроҳии падарам ба мактаби мусиқии шаҳри Ҳисор рафта дар он ҷо тӯли 2 сол таҳсил намудам. синфи 1-у 2-амро дар он ҷо хатм намудам ва баъдан тасмим гирифтам ки ҳуҷҷатҳои худамро ба мактаби интернати миёнаи махсуси санъати ҷумҳуриявӣ ба номи Мирратулла Атоев шаҳри Душанбе ҳуҷҷатҳои худро бар ин ҷо биёрам ва хушбахтона бо ҳамроҳии падарам, бо кӯмаки падарам ва бо маслиҳати устодоне ки дар он мактаби мусиқии шаҳри Ҳисор маро дарс гуфтанд, бо кӯмаку маслиҳатҳои онҳо ман ба шаҳри Душанбе омадам, ҳуҷҷатҳои худро ба мактаби интернати миёнаи махсуси санъати ҷумҳуриявӣ ба номи Мирратулла Атоев супоридам. аз имтиҳонҳояш гузаштам, онҳо маро хеле хуб пазируфтанд. дар он ҷо таҳсилро ман оғоз намудам. дар он ҷо ман ҳамчун шашмахонсаро таҳсил намудам тӯли 9 сол дар синфи устод Тоҷдин Раҳимов. ин устод маро аз нозикиҳои жанри шашмақом хеле бохабар намуданд. миннатдории худро баҳри устод мерасонам. хуб, ҳаёҷон, шумо гуфтед ки аввалин маротиба ҳангоме ки дар синфи якум таҳсил мекардед, дар иди алифбо суруд хондед, яъне ҳамон суханҳои муаллимон буд, омӯзгорон буд ки шуморо аз як тараф бигӯем ҳавасманд кард ки ба ин ҷода биравед. бале бале. ва бо дастгирӣ бевоситаи падар. бале. хуб, шумо баъд аз он ки тасмим гирифтед ки ба мактаби махсуси ба номи Мирратулла Атоев биёед, яъне мактаби аввалро тарк кардеду? тарк нею, фикр мекунам тарк нею, яъне ба таври гузариш? бале бале, ба таври гузариш ба ин мактаби Мирратулла Атоев ман гузариш намудам. яъне тамоми даврони мактаббачагиро дар мактаби ба номи Мирратулла Атоев бале бале гузарониндед, он ҷоро хатм кардед. хуб, алон дар куҷо таҳсил мекунед? ҳоло бошад
донишҷӯи бахши панҷуми консерваторияи миллии тоҷикистон ба номи талабхоҷа саттаров мебошам, ки дар ин ҷо дар консерватория ман дар шуъбаи сарояндагии академӣ таҳсил менамоям. беҳтарин. Яъне боз ҳам як соли дигар пайдо мешавад. Шумо гуфтед, ки дар аввал ба равияи суннатии мусиқӣ, яъне шаш мақом рафта буд. Бале, бале. Чӣ шуд, ки ба эстрада гузаштед? умуман чӣ хеле ки мегӯянд санъат сарҳад надорад ва ман тасмим гирифтам, ки ҳамаи жанрҳои сарояндагиро аз худ намоям ва аз ҳамин хотир ман дар консерватория ҳуҷҷатҳои худро ҳамчун сарояндаи академӣ, яъне операсаро ман супоридам ва дар оркестри эстрадии Гулшан бошад, ҳамчун сарояндаи эстрадӣ кор ва фаъолият менамоям. Яъне шумо дар як замон гуфтанед, ки се жанри мусиқиро интихоб кардеду фаъолам ҳастед. Бале. Эстрада, шашмақом ва академӣ. Бароятон душвор нест? ҳамаи кор душворӣ дорад, аммо кӯшиш менамоем, дар як замон. Бале. кӯшиш менамоем, ки ҳамин душвориро паси сар намоем ва азудаи ин бароем. ба қавле барои универсал будан бояд заҳмат талош кард. Бале. шумо ҳам кӯшиш мекунед, ки дар ҳама жанри мусиқӣ фаъол бошед. Беҳтарин, олӣ. Хуб, ҳаётҷон, даврони донишҷӯиятон масалан имсол хатм мекунед дар курси панҷум? Бале. таҳсил бишавад соли оянд, таҳсил бикунед, курсро хатм мекунед. Дар давоми таҳсили донишҷӯӣ чӣ гуна рӯзҳоро паси сар кардед? Дар назар дорам, ки муҳити донишгоҳ, масалан дар муҳити донишҷӯён будан бароятон хушоянд буд? Бале, вақти ман бори аввал дар курси аввал ба консерватория омадам, умуман барои ман консерватория бегона набуд, чунки дар мактаби Мирратулло Атоев ки таҳсил менамоем, мо аз мо калонҳо пештар ба консерватория дохил мешаванд ва мо низ хурдакакон меоем ба ин ҷо, аллакай ҳамон бародарони худро мебинем дар ин ҷо, ки тӯли чанд солҳо мо бо ҳамроҳии онҳо дар мактаби Мирратулло Атоев таҳсил намудаем ва ин ҷо низ омада ҳамон чеҳраҳоро мебинем. Ва албатта чӣ хеле ки дар бола қайд намудам, консерватория барои мо бегона набуд, балки мо омаду рафт доштем, бисёр консертҳо меомадем, тамошо мекардем ва бисёр озмунҳо мешуд дар консерватория, ки мо ширкат меварзидем. Бале. Хуб, дар бораи озмунҳо гуфтед. То кадом дараҷа дар озмунҳои масалан сатҳи мактаби мусиқавӣ, то кадом дараҷа дар озмунҳое ки дохили донишгоҳ мегузаштанд иштирок мекардед? дар вақти дар мактаби Мирратулло Атоев таҳсил намуданам, дар он ҷо озмуни дохили мактабӣ ба номи ияниди буд, ки тӯли ҳар сол хато накунам ин озмун барпо мегардид ва ман дар ин озмун ширкат варзида соҳиби диплому ҷоиза гаштам. Дар давоми таҳсили мактабхониам бошад, дар озмуни сапеда 2011-2012 ширкат варзида сазовори ҷои дуюм ва ҷои аввал гаштам. баъдан вақте ки мактаби Мирратулло Атоевро таҳсил менамудем, ҳар як навозанда бояд як асбобро навохта сарояд, ҳам навозаду ҳам сарояд ҳар як овозхони он ҷо. ва ман дар жанри шашмақом ки месароидам, таҳсил менамудам, ба ман маслиҳат доданд, ки ту сози танбурро аз худ намо. ва албатта ин маслиҳатро ман хеле хуб пазируфтам ва асбоби танбурро омӯзишашро оғоз намудам дар синфи устод Ҷамшед Эргашев. он кас маро аз нозикиҳои ин соз бохабар намуданд ва баъдан вақтҳои холигиамро бошад дар он мактаб ба оҳангсозӣ машғул мешудам, ки дар синфи устод Шодравон Шӯҳрат Ашуров таҳсил менамудем ва чӣ хеле ки дар боло қайд намудам, ба консерватория омадаму дар ин ҷо хато накунам солҳои 2010 то 2015, ҳамин тӯли 5 сол пайи ҳам озмуни бастакорони наврас шуда мегузашт, ки дар ин озмун ман хеле хуб ширкат варзида сазовори ҷою диплом мегаштам. Он замон чанд сол доштед? дар синни 12-солагӣ ба оҳангсозӣ машғул будам. оҳангҳои кӯдакона бо ҳамроҳии устод эҷод менамудем ва ин боиси ифтихорам аст барои ман, ки то ки ман кӯдак будам, ҷавон будам, бо ёрии устод Шодравон Шӯҳрат Ашуров оҳанг эҷод карда баромад менамудем. аз суханҳоятон ҳамин гуна хулосаем барорам, ки худро ба мусиқӣ ба пуррагӣ бахшидаед. ҳатто кӯшиши онро кардаед, ки дар 12-солагӣ аллакай оҳанг эҷод бикунед. ёд доред аввалин оҳанге ки эҷод карда будед бо кӯмаки устодатон? бале, ёд дорам. оҳанге ки аввалин бор эҷод намудем бо номи Алла буд, оҳангҳои кӯдакона буд ва ин оҳанг дар сози фортепиано
эҷод кардагӣ будам. бо гитор ягон оҳанг эҷод накардам? Не, барои гитара эҷод накардам ва баъдтар рақси тоҷикӣ оҳанг эҷод намудем барои фортепиано ва кларнета ва баъдан навои тамбур эҷод намудем барои тамбур ва фортепиано. дӯстон, баргаштем сари суҳбатамон ҳамроҳи овозхони ҷавон ҳаёҷон ҳамроҳхонов. хуб, ҳаёҷон, баъд аз хатми мактаб, ҳангоми донишҷӯӣ дар сатҳи ҷумҳур, дар сатҳи кишварамон озмунҳо албатта ки мешуданд. шумо фикр мекунам дар онҳо ҳам иштирок кардаед. аввалин озмуне ки иштирок кардаед дар сатҳи ҷумҳур кай буд ва чӣ гуна озмун буд? вақте ки ман дар синфи 11 таҳсил менамудам, телевизиони кӯдакону наврасон ба Ористон лоиҳаи навро пешниҳод намудам баъри мо наврасону ҷавонон. шоу барномаи озмунии Парвин буд ки ин соли 2016 буд ва ман вақте ки ин озмунро дар тариқи телевизион тамошо намудам ва хоҳиши модарам буд ки модарам ба ман гуфтанд ки писарам, худатро рафта як дар ҳамин озмун санҷ, то ки мо туро дар телевизион бинем. ба ман албатта хоҳиши модарамро рад нанамудам ва омада худамро дар ин озмун номнавис намудам ва баъдан маро таклиф намуданд ба даври аввал. даври аввал дар толори Кохи ҷомӣ баргузор гардид ки дар он ҷо ман суруди Тоҷикистонро сароидам ки оҳанги Миратулла Атоев буд ва дар он ҷо аъзои жюри Бахтиёр Иброҳимов, Саидо Амонов, Фарҳод Зикиров ва Ширимо Ниҳолова буданд ки ман аз инҳо 19 хол гирифтам ва ба даври дуюм роҳхат ёфтам. ҳамин озмун боис гардид ки ман бо ҳамроҳии устоди ҳозираи худ Бахтиёр Иброҳимов шиносоӣ пайдо намоям ва дар ин даври аввал чӣ хеле ки дар боло қай намудам, дар Кохи ҷомӣ баргузор гардид. Он касро ман дидаму зуд наздашон рафта гуфтам, устод маро ба шогирдӣ қабул менамоед? ва он кас ба ман гуфтанд, баромадатро бинам, баъд аз барнома суҳбат менамоем. ва баъд аз барнома суҳбат намудаем. Он кас ба ман гуфтанд, биё оркестри Садии Гулшан кор ва фаъолият машқро оғоз менамоем. ва дар даври дуюм аллакай ман бо ҳамроҳии устод Бахтиёр Иброҳимов дар даври дуюм аллакай омода шудам бо суруди Тоҷикистони ба зебам. ва дар ин давр бошад бо хурсандии ман ба даври нимфиналӣ роҳхат ёфтам. баъдан дар даври нимфиналӣ хеле рақобат ҷиддӣ буд. кӯшиш намудам ки ҳам худамро ҳамчун сарандаи эстрадӣ нишон диҳам ва ҳам худамро сарандаи суннатӣ халқӣ, яъне шашмақом. дар ин ҷо ман дар жанри эстрадӣ суруди Идад Муборакбодро сароидам ва дар жанри шашмақом бошад таронаи Байотро ва аз аъзои акамон баҳои калон гирифта ба финал роҳхат ёфтам ва финалаш дар толори бошукии Кохи Ваҳдат баргузор гардид ки дар он ҷо суруди сароидагии маро аъзои ҳакамон номераи беҳтарини ҳамон озмун интихоб намуданд. кадом сурудро хондед? суруди Мавриги Дилбари ягонаи манро сароидам ва мардум, халқ низ ин сурудро хеле хуб пазируфтанд.
صورتی دلدار دیگر می طلبد جان یارمم جان یارمم یگانه ای من آفت زمانه ای من یا مرا ببر به خانت یا بیا به خانه ای من دلبر یگانه ای من آفت زمانه ای من یا مرا ببر به خانت یا بیا به خانه ای من زلف سیاه بالا کن دلبر یگانه ای من گشت به من نگاه کن زمانه ای من دردی دلم دوا کن دلبر یگانه ای ای یار به من وفا کن آفت زمانه ای من ای دلبر یار جوام دلبر یگانه ای من عاشق کی زار جوام آفت زمانه ای من وقتی کی چای میریزی دلبر یگانه ای من پیاله دارد شوم آفت زمانه ای من دلبر یگانه ای من آفت زمانه ای من یا مرا ببر به خانت یا بیا به خانه ای من برد از دلم خنده شیرین لبانش برد از دلم خنده شیرین لبانش تیغ زده بر سینه زیب روی کمانش تیغ زده بر سینه زیب روی کمانش برد از دلم خنده شیرین لبانش برد از دلم خنده شیرین لبانش تیغ زده بر سینه زیب روی کمانش تیغ زده بر سینه زیب روی کمانش گویا که دلم برده سو پروا ندارد گویا که دلم برده سو پروا ندارد از حال منی مسکین خبر ندارد از حال منی مسکین خبر ندارد برد از دلم خنده شیرین لبانش برد از دلم خنده شیرین لبانش تیغ زده بر سینه زیب روی کمانش تیغ زده بر سینه زیب روی کمانش. хуб ҳаёт боз дар кадом озмунҳо иштирок кардед ки масалан он озмунҳо дар сатҳи ҷумҳур гузашта буданд? баъд аз ғолиб баромадан дар шоҳ барномаи озмунии парвин ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баҳри мо ҷавонон озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи манро пешниҳод намуданд ва вақте ки таблиғи ин барномаро тавассути телевизион ман дидам зуд худамро рафта номнавис намудам ва аз шаҳри ҳисор дар ин озмун ман ширкат варзидам. дар ин озмун ман худамро хостам ҳамчун операсаро бисанҷам ва дар даври аввал ман суруди санои меҳрро сароидам ва ба даври дуюм рохат ёфтам. дар даври дуюм бошад суруди биҳишти мо тоҷикистонро оҳанги аъзамсолиёв мебошад ки инро сароида ба даври сеюм ба шаҳри душанбе яъне даври ҷумҳуриявӣ рохат ёфтам ва вақте ки дар ин озмун ман ширкат варзида сазовори ҷои намоён гаштам ростӣ аз худ боварӣ надоштам чунки бори аввал аст ки ман худамро ҳамчун операсаро дар озмун месанҷам ва хеле хурсанд низ аз ин шудам чунки дар байни ин қадар номзадо ин қадар иштирокчиҳо ман сазовори ҷои намоён гаштам ва ин албатта боиси ифтихори худи ману оилаи ману устодони ман мебошад. беҳтарин. ман ин озмунро ёд дорам ҳатто баромади шуморо мо низ дар он озмун буде. хуб ҳаёҷон гуфтед ки дар жанри опера дар ин озмун дар як озмуне ки дар сатҳи ҷумҳурӣ баргузор гардида буд ва воқеан ҳам барои аксарият душвор буд роҳ ёфтан яъне он ҷо бояд дар ҳақиқат бо истеъдоди нотакрори худ то ба даври финалӣ роҳ ёфт. бо пешниҳоди кӣ шумо тасмим гирифтед ки дар жанри опера он ҷо баромад кунед? бо кӯмаки устодам Содиқ Нуруллоев ба ҳамин озмун омода шудам ва бо маслиҳати он кас буд ки ман дар ин озмун ширкат варзидам дар жанри академӣ ва бо кӯмаки он кас сурудҳоро мо интихоб намудем ва чӣ хеле ки дар блог қайд кардам, суруди санои меҳр буд ки устодам ин сурудро дар ҷашни 50 соли миллиони ҷумҳурият дар соли 2005 дар 20 ноябр 2005 дар ҳамин ҷашн
артиши миллӣ дар назди пешвои миллат сароида буданд ва ман ин сурудро маъқул кардам, ба ман хеле писанд омад ва ман устодро гуфтам ки ман дар озмун ҳамин сурудро месароям ва устод Содиқ Нуруллоев инро рад накарда, албатта ба ман минусашро дод. ман ин сурудро нағз омода намуда ба озмун омадам. дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ки соли гузашта баргузор шуда буд, теъдоди иштирокчиён хеле зиёд буданд. бале бале. ва маҳз дар ана ҳамин жанри академӣ ҳам иштирокчиён фаъол буданд. бале. шумо дар ҳамин номинатсия ҷои чандумро гирифта будед? дар ин номинатсияи сарандагии академӣ ман ҷои сеюмро гирифтам ва ин албатта зиқ нестам, аз ин нороҳат нестам, чунки ин хеле ки дар блоқай намудам, аввалин озмуне буд ки ман худамро ҳамчун операсаро санҷидам. ин ҳам як таҷриба аст. масалан дилхоҳ овозхон, дилхоҳ ҳунарманд бояд аз ин гуна марҳилаҳо гузарад ва ин як таҷрибае мешавад дар давоми фаъолияти кории ӯ ки дарс ҳам бигирад. инҷо иштирокчиён зиёд буданд, ба дигарон насиб нашуд, аммо ба шумо насиб шуд. яъне чӣ гуфтаниям ки ҷои сеюм ҳам зинаи ифтихорӣ аст, зинаи хуб аст. аз ин набояд рӯ афтода шуд ва мин баъд бояд қадам зад ба пеш, ба хотире ки масалан агар дигар озмунҳо баргузор шуд, дар онҳо ширкат карда ҷои аввалро сазовор гардӣ. танҳо бо заҳмату талоши худи инсон ба даст меояд. хуб, дар назар аст ки имсол ҳам ба хотири сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор шавад. нақша надоред ки дар он иштирок кунед? ман аллакай дар ин озмун аз даври интихобӣ гузаштам ва пешсафӣ кардед. бале, ва имсол мехоҳам худамро дар жанри эстрада бисанҷам ва худамро ҳамчун эстрадасаро ба мардум пешниҳод намоям. маърифӣ шудед. бале, беҳтарин. хуб, дар бораи жанри эстрада гуфтем ва чун гитор низ як ҷузъи жанри эстрада аст. бале бале. алон имкон доред ки як суруди дигар бисароед? як сурудро мо бо кӯмаки бародарам Санҷар Сангинов бо номи Оҳ модар омода намудаем ва рӯзҳои наздик клипаш баҳри тамошобинону мухлисон пешниҳод мегардад ва ҳоло бошад як чанд мисраеро баҳри мардум месароем. марҳамат. آه مادر مادری غم خورمه آه مادر مادری خوش لحن و خوش گفتارمه بوی نانی گرمی تو از کوچه فریادم کند آه مادر مادری تشنه دیدارمه آه مادر مادری دل تشنه دیدارمه. дар васфи модар агарчи садҳо ҳазорҳо суруд ҳам бисарои камӣ мекунанд, модарон бузурганд. интихоби хуб, шеър ҳам воломақом, шеър ҳам мафҳуми хуб дорад. бале бале. умедворам ки муваффақ мешавад ин суруд. ҳаёт ҷон, фикр мекунам вақти он фаро расидааст ки дар бораи озмуне ки масалан шумо берун аз кишвар иштирок кардеду Тоҷикистонро маърифӣ кардед ҳарф бизанед. кай буд ҳамон озмун? чӣ гуна масалан шумо роҳат ёфтед ба ин озмун ва дар куҷо буд ин озмун? пас аз озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман мо 5 нафар иштирокчӣ ба Федератсияи Россия аввалин сафари ҳунарии худро намудем ба шаҳри Истра ки дар он ҷо озмуни дилфиски игри баргузор гардид ки дар давли 15 давлат, яъне давлатҳои иттиҳодаи мустақил дар ин озмун ширкат варзидем, парчамбардори Тоҷикистон гардидем албатта. яъне шумо Тоҷикистонро намояндаӣ кардед? бале бале. 5 нафар. бо шумо киҳо буданд? амрулло Калонов, Амриддин Низомов, Афзалшоҳи Сафарзоду, як духтарак Фараҳноз. мо 3 нафар бо ҳамроҳии Амруллои Амриддин дар жанри академӣ дар он озмун рафтем. Афзалшоҳ бошад жанри эстрадӣ ва он духтарак бошад дар сози фортепиано. рафта Тоҷикистонро ҳар 5 моҳ муаррифӣ намудем ва аз он ҷо бо сари баланд бо диплому ифтихорномаҳо баргаштем. ҷараёни озмун чӣ гуна буд? мехостем бидонем ки чӣ гуна шумо роҳат гирифтед. яъне роҳати шумо ҳамин иштироки озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман буд. чеҳраҳои нав кашф шуданд, истеъдодҳо пайдо шуданд ва ҳамин як роҳате шуд ки шуморо бояд ба озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ расипор намоянд. беҳтарин. яъне гуфтаниам ки озмунҳое ки дар сатҳи ҷумҳур баргузор мегарданд,
бевосита чеҳраҳои нав кашф мешаванд, истеъдодҳо пайдо мешаванд ва бе ягон мушкилӣ аллакай метавон интихоб кард чеҳраҳои навро то дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ ширкат бикунад. бале бале ин иқдоми хело ҳам наҷибу хуб аст. Масалан ба мисли озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман, агар озмунҳо боз ҳам зиёдтар бишаванд дар кишвармон. Хуб, биёед акнун бигӯед ки хотираҳо чӣ гуна аст? яъне ин аввалин озмунатон дар сатҳи ҷаҳонӣ буд? бале бале берун аз кишвар? бале, аввалин хеле ки дар боло хадна, аввалин сафари ҳунарии мо, яъне ба берун аз ҷумҳуриямон буд ки дар он ҷо бори аввал мо рафтем, худамонро номнавис намудем. дар он ҷо иштирокчӣ хеле ҳам зиёд буд ва ростӣ аз ин мо тарсидем, чунки ҳамаи мо аввалин маротиба дар ин озмун иштирок варзидем ва дар он ҷо дар жанри академӣ хато накунам, аз дигар давлатҳо муаллимони ҳамон давлатҳо бо мо рақобат намуданд ва мо иштирокчиён аз тарафи Тоҷикистон таслим нашудем бар зидди онҳо, мо низ рақобат намудем. ҳамон қадар мо рақобати ҷиддӣ доштем нисбати онҳо ва онҳо низ нисбати мо ҳамон қадар рақобаташон ҷиддитару зиёдтар мешуд. Чӣ гуна сурат мегирифт? Масалан, чӣ сурудҳоро шумо хондед унҷо? Ки масалан кадом сурудро иҷро кард ва ҳар нафаре дар жанри худ метавон гуфт ки ҷой касб кард? дар ин озмун мо сурудҳои классикиро интихоб намудем ки аз бастакорони классика мебошад, Моцарту, Бетховену, Гайдуну, Шопен. Арияҳу романсҳоро мо бари онҳо пешниҳод намудем ки аз бастакорони аз сурудҳои тоҷикӣ бошад, суруди муҳаббатро ман сародидам, шахсан ман сародидам. аз оҳангҳои классикӣ бошад, оҳанги Моцартро ман сародидам ки онҳо хеле хуб пазируфтанд, чунки онҳо боварӣ надоранд ки дар Тоҷикистон чунин истеъдодҳо ҳастанд ва ин озмунҳо боис мегардад ки мо ҷавонон санъату фарҳанги ҳам миллию ҳам классикиро бари дигар давлатҳо пешниҳод намоем. Беҳтарин. Ман низ ҳамонро мушоҳида кардам ки масалан жанри анъанавӣ, яъне санъати опера нисбати масалан кишвари мо ҳаводорони зиёд берун аз кишвар дида мешавад. Яъне дар он ҷо зиёдтар аст ҳаводорони ин жанри мусиқӣ, жанри опера ва аксарияти онҳо намедонанд ки дар Тоҷикистон ин гуна ҳунармандон ҳаст. Ва вақте ки масалан шумо баромад мекунед дар сатҳи олӣ нишон медиҳед ки Тоҷикистон низ ҳамин гуна ҳунармандон, ҳамин гуна ҷавононе дорад ки метавонад ин жанри мусиқиро муаррифӣ созад, ҳайрон мешаванд. бале бале, вақте ки мо ба даври дуюм рохат ёфтем, дар он ҷо аъзои жюри аз Қазоқистону Беларус, як зан ва як мард ба назди мо иштирокчиён омаду ва ба мо ин гуна суханро гуфтанд, ҷураҳои тоҷикистонӣ, мо хеле аз он шод ҳастем ки ин ба қавли комплимент буд барои шумо. онҳо ба мо гуфтанд, ҷураҳои тоҷикистонӣ, мо боварӣ надоштем ки дар Тоҷикистон чунин истеъдодҳои ҷавон вуҷуд дорад ва мо албатта аз ин хеле шод ҳастем ки шумо бар ин озмун омада ин озмунро шаклашро дигар намудед ва дар дигар солҳо дар ин озмун дилфиски игри дар дигар жанрҳо иштирокчиён рафта ширкат меварзанд ва ин бори аввал аст ки сарандагии академӣ дар ин ҷо Тоҷикистон сарандагии академии худро муаррифӣ менамояд. Яъне ҳамин номинатсия буд дар он ҷо? Бале, ин номинатсия буд. Давлатҳо ҳам дигар иштирокчиён аз дигар давлатҳо кӯшиш карданд ки дар ин номинатсия иштирок бикунанд. Бале бале, рақобат хеле ҷиддӣ буд ва иштирокчиён хеле бисёр буданд, хеле ки дар боло қайд намуданд. ҳамаи онҳо профессионал буданд, мутахассиси соҳаи худ буданд ва мо албатта таслим нашудем бо назардоште ки мо ҳоло донишҷӯ ҳастем дар соҳаи худ ва мо худамонро ҳамчун профессионал, ҳамчун мутахассиси соҳа пешниҳод намудем. Яъне гуфтаниед ки дар ин озмун нафароне ки донишҷӯ ҳам нестанд, аллакай чандсола таҷрибаи корӣ доранд, онҳо ҳам иштирок мекунанд? Бале бале. Ин озмун яъне барои донишҷӯён нест, озод аст. ду бахш дорад, аз 15 сола то 20 сола ва аз 20 сола то 35 сола. Ва ман аллакай ки дар синни 22 солагӣ ки ҳастам, ман аллакай дар бахши бузургон ширкат варзидам, калонсолон иштирок намудам. Хуб, ҳаёҷон, аз баромади шумо ки соли гузашта дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар жанри академӣ баромад кардед, мо огаҳем.
мо яке аз ҳаводорон, яке аз тамошобинони ҳамон чорабинӣ будем, вале аксарият аз он огаҳ нестанд ки шумо масалан дар жанри академӣ ҳам баромад мекунед. сари ҳамин фурсат фикр мекунам агар як опера замзама бикунед хеле ҳам хуб мешавад. бале албатта суруди санои меҳрро ман барои бинандагон пешҷонамон менамоям ва ман метавонам гитараро гузорам, чунки дар жанри академӣ гитара лозим нест на он қадар. зи савти руд мерасад навои ишқ, зи чангу уд мерасад садои ишқ, зи панҷ қитъа мерасад паёми дӯст, зи панҷ руд мерасад санои ишқ, санои ишқи ҷовидонаи ватан, ягонаи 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 ватан, санои ишқи ҷовидонаи ватан, ягонаи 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 ватан, ягонаи ватан ватан. ҷамоли меҳр партави ҷамоли туст, ҷамоли нур ҷилваи ҷалоли туст, фуруғи офтоби безаволи ишқ, фуруғи офтоби безаволи туст, санои ишқи ҷовидонаи ватан, ягонаи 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 ватан, санои ишқи ҷовидонаи ватан, ягонаи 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 ватан, ягонаи ватан ватан. نشانی ما نشانی و نشانی آریانی ما زمینی آسمانی عارفانیش بهاری چهار فصلی به خزانی ما یگانه وطن وطن یگانه وطن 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 بود بهترین در ژانری اکادمی یعنی هنگام اجرای اپرا فکر میکنم کمی آواز تغییر هم می‌یابد گزارش آواز تماما دیگر میشود گزارش آواز دیگر میشود این رو درک بشود کرده ولی با وجود این کماند آوازخوانانی که مثلا در یک زمان هم در ژانر انعنوی هم در ژانر استرادی و هم در ژانر کلاسیکی یعنی اکادمی برآمد میکنند آفرین بر شما ما فکر میکنیم که آینده شما خیلی هم درخشان است تشکر زیاد من میتوانم باز خیلی که در بالا قید نمودم من طولی 9 سال در مکتب میرات‌الله عطویف در صنف استاد تاج‌الدین رحیمов شش مقام سرا تحصیل نمودم و میتوانم برای بینندگان پارچه از ترانه یکم نصری بیات پارچه برای بینندگان سرایم در ژانر شش مقام بله مرحمت چگونه که گفتیم شب ایجادی شماست میدون از شما ای من چی سازم با دلم کسی نبرون میرود کسی نبرون میرود زیرا که از پیش نظرم آن چهره گلگون میرود آن چهره گلگون میرود بهترین همین ژانر موسیقی شش مقام من فکر میکنم انسان رو خیلی هم آرام میکند تسکین بخش است روح و جسمش را آرام میکند و این چیز رو فقط همون نفران درک میکنند که این صنعت موسیقی رو از این ژانر بخبر باشن بله و بازم این اگر باز سازی تنبور باشد باز عالی تر میشود بهترین خوب حیات جان شما همگی در یک آزمونی بیرون از کشور اشتراک کردید؟ بله همگی در یک آزمونی بیرون از کشور شرکت ورزیدم و در سال 2020 باشد من در این آزمون نامنویس بودم در ماه اپریل باید میگذشت و با سبب پاندمیای کرونا ویروس کووید 19 این آزمون رو با تأخیر گذاشتن یعنی در 9 نوامبر گذاشتن
ва албатта насиб карда бошад дар моҳи ноябр мо рафта ин навбат ман худамро мехоҳам дар жанри народни пени яъне халқи сароӣ бисанҷам ва худамро дар ин номинатсия номнавис намудам ва фикр менамоям ин санҷиши ман бобарор хоҳад буд. ҳатман мо низ умед бар он мебандем ки шумо ва дигар ҷавононе ки дар баробари шумо мехоҳанд дар озмунҳои берун аз кишвар иштирок карда тоҷикистонро муаррифгар бошанд, бо сари баланд яъне иштирок мекунанд, муваффақ ҳам мешаванд. Барои шумо дар ин роҳ муваффақият тамонам. Ташаккури зиёд. Зинда бошед. Хуб, нақшаҳоятон чӣ гуна аст? Масалан, ман мехостам ҳамин гуна савол бидиҳам ки дар 5 соли оянда чӣ гуна худро дидан мехоҳед дар олами мусиқӣ? кӯшиш менамоям консерваторияи миллиро бо баҳои хубу аъло хатм намоям, дар ин касби худ содиқ бимонам, ба халқу миллати худ доимо дар хизмат бошам ва дар ин соли 2020 дар охири сол нақшаҳо дорам ки дар толори филармонияи давлатӣ ба номи Акашариф Ҷураев консерти якаи худро бари шунавандагону мухлисони худ пешниҳод намоям. Олӣ. Дар ин сину сол консерт барпо кардан бениҳоят мушкил аст, вале шумо ин корро мекунед? Бале, ман дар соли 2017 аллакай дар қасри фарҳанги шаҳри Ҳисор аввалин консерти худро бари шунавандагон пешниҳод намудам. Хуб, дар бораи муаррифии ватан, дар бораи иштирок дар озмунҳои чӣ дохил ва чӣ хориҷ аз кишвар бо шумо ҳарф задем ва дар бораи он ки шумо дар оянда нақша доред ки дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонии дигар ҳам иштирок бикунед, тоҷикистонро муаррифгар бошед. Дар бораи ин ҳам яъне суҳбат кардем, ин нақшаҳои ояндаатон буд. Инсонҳо фикр мекунанд бо нақшаҳо, бо орзуҳо зинда яъне фаъолияти худро ба роҳ мемонанд ва ҳар он нафаре ки барои фарду нақша мегузорад ва аз пайи амалӣ он мешавад, ҳатман муваффақ мешавад. Хуб, ташаккур барои он ки ба саволҳои мо ҷавоб додед ва дар умум барои он ки дар барномаи ҷаҳонзеб иштирок кардед. Бароятон изҳори сипос мегӯем. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. Чӣ гуне ки аз суҳбат бо шумо аён гашт, шумо низ дар озмунҳои чӣ дохил ва чӣ хориҷ аз кишвар зуд иштирок мекунед ва мақсадатон ҳамин аст ки Тоҷикистонро муаррифгар бошед дар сатҳи ҷаҳонӣ берун аз кишвар. бо ҳамин мақсад телевизиони Сафина низ як иқдом гирифтааст ки ба мисли шумо чеҳраҳои ҷавон, чеҳраҳое ки мераванд Тоҷикистонро берун аз кишвар муаррифӣ мекунанд, ба онҳо як ҳадия тақдим мекунад ва ин ҳадияам ана ҳамин диплом аст ки ба шумо тақдимаш мекунем. Муборакатон бод. Ташаккури зиёд. Саломат бошед. ман миннатдории худро бевосита ба телевизиони Сафина мерасонам ки маро дар ин барномаи ҷаҳонзеб даъват намуданд ва албатта ин барномаро ман тариқи телевизион тамошо менамудам ва росташро гӯям дар фикрам ҳам набуд ки маро ҳамчун меҳмон дар ин барнома даъват менамоед ва аз даъвати шумо хеле хурсанд ҳастам ва миннатдории худамро низ изҳор менамоям. Саломат бошед. Хуб, бинандагони азиз, ёдовар мешавам ки дар меҳмонии мо ин навбат ҳузур доштанд як нафар овозхони ҷавон, овозхоне ки дар озмунҳои чӣ дохил ва чӣ хориҷи кишвар фаъолона ширкат карда, ҳунару маҳорати худ ва бевосита Тоҷикистонро муаррифгар шуд ва он ҳам Ҳаёҷон Ҳамроҳонов. Ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи ҷаҳонзеб ба анҷом мерасад ва аз шиёри барномаамон фаромӯшатон нашавад, яъне ҷаҳонзеб тоҷикон бо ҳунару маҳорати худ зеби ҷаҳонанд. Боқӣ хушу хубу муваффақ бошед.